қисми 11 повести ятим. дар баҳори соли 1931 иброҳимбек қурбошии босмачӣ, ки дар хориҷ гуреза буд, пинҳонӣ аз сарҳади мо гузашта дар хоки Тоҷикистони советӣ вайронкориро сар кард. ӯ бар рӯ ба рӯи аскарони сурх ва партизанҳои сурх рӯйрост баромадан натавонад ҳам деҳқонони камбағали танҳо ба дасташ афтодаро мекушт. ба номуси занон ва духтарони беҳомӣ бо одамони ваҳшии худ ҳуҷум мекард. амборҳои колхозҳо ва дуконҳои кооперативиро тороҷ мекард. қаравулони онҳоро мекушт. аммо ҳамаи меҳнаткашон ба муқобили ӯ хеста, хоҳ дар районҳои Тоҷикистон бошад ва хоҳ дар районҳои ба сарҳад наздики Узбекистон, деҳқонони меҳнаткаш ва колхозчиён аз байни худашон дастаҳои калтакдорони сурх ташкил дода, Иброҳимбекро мекофтанд ва барои дастгир кардани ӯ кӯшиш мекарданд. Лекин Иброҳимбек монанди мор ва каждум ҳамеша дар сурохиҳо, дар ғорҳо ва дар байни харсангҳои қуллаҳои кӯҳҳо мехазид ва мегурехт. Иброҳимбекро дар дохили мамлакати советӣ ҳеҷ як такягоҳе намонда буд, лекин хуҷайнони ӯ, ки дар хориҷ буданд, бо роҳи гурезагӣ ҳамеша ба ӯ яроқ ва қувваҳои ҷоннок фиристода меистоданд. Сабаб ин буд, ки дар он сол кори сарҳадчиён зиёда бисёр ва зиёда ҷавобгаринок шуда буд. онҳо хоби худро аз ёд бароварда ва ҳар як мӯи баданашонро як чашм карда сарҳадро мепоиданд ва дидбонӣ мекарданд. дар ҳамин қатор Ятим Мурод, Қурбон, Никитин ва Наврӯз ном як ҷавон, ки ба кори сарҳаддорӣ ба тозагӣ даромада буд, дар зери дасти Семён Семёнович шабрӯз нахобида аз найзазор ба найзор ва аз лойдон ба лойдон медавиданд. Контрабандистҳоро медоштанд ва бо шайкаҳои ба худ наздикомадаи босмачиён меҷангиданд. Юрий Синчиков бошад, ба взводи худ гоҳо ба районҳо баромада ба шайкаҳои босмачиён меҷангид ва гоҳо ба сарҳад омада ба корҳои Ятим ва Сина ёрӣ медод ва ӯ дар ҳар ҷое ки мудофиаи ватани социалистӣ талаб кунад, даррав ҳозир мешуд. дар вақтҳои охир дар гурӯҳи Семён Семёнович як духтар пайдо шуд. ин духтар акнун 17 сола шуда бошад ҳам дар шуҷоат ва қаҳрамонӣ бо писарони 25-солаи диловар баробарӣ мекард. ӯ як духтари мешчашми сафедрӯи ҷингиламӯи миёнақомати пуррабандае буд. ҳалқҳои мӯи хурмоирангаш бар рӯи абрӯи каҷи сиёҳчааш афтода, дил ва дидаи бинандаро ба пешонаи ӯ банд мекард. ҳар кас мехост бо он духтар гап занад, шӯхӣ ва бозӣ кунад, лекин ӯ аз ҳар гуна шӯхӣ ва аз ҳар гуна бозӣ худдорӣ мекард. кӣ медонад барои чӣ бошад, дар симои вай як асари ғам ва андӯҳ намоён буд, ки мо ин гуна асарро ба ҳеҷ як ҷавони советӣ надидаем. рафиқонаш ҳар вақт кӯшиш мекарданд, ки ӯро хурсанд кунанд. дар вақтҳои дамгирӣ дар пеши ӯ бозиҳо ташкил мекарданд ва ҳар гуна ҳикояҳои аҷибу ғариб мегуфтанд ва мешуниданд, ки шояд бо ин корҳо асари бедимоғиро аз вай ягон дақиқа ҳам бошад бартараф кунанд. лекин ӯ ба ин гуна корҳо ҳеҷ илтифот намекард. монанди одамони мадҳуш ба ҳар чиз бепарвоёна муомила мекард. аммо вақте ки ягон кори оид ба сарҳаддорӣ шавад ҳам, аз ҳама пештар ба майдон медаромад ва худро ба ҳар ҷои таҳлуканок беибоёна мезад. ҳатто ӯ дар ин гуна корҳо рухсат ва фармони командирро ҳам мунтазир шуда намеистод.
ӯ чанд бор барои берухсати командир кор карданаш танбеҳ ва ҷазои ҳарбӣ гирифта бошад ҳам боз ягон воқеа рӯй диҳад, рухсат ва фармонро фаромӯш карда худро ба миён мезад. ин духтарак дар 15 моҳи апрели соли 1931 мактаберо ки дар вай мехонд якбора тарк карда бе рухсати дирексияи мактаб аз Тошканд ба сарҳад омада ба кори сарҳаддорӣ даромада буд. воқеаи мактабро тарк кардани ин духтарак ба ин тариқа рӯй дода буд. дар Тошканд дар техникуми тарбиявию таълим дар соати 12 рӯз шогирдон барои танаффуси 20 дақиқагӣ аз синф баромаданд. онҳо барои зудтар нӯшидани чой якдигарро паҳлӯ зада ба сари буфет давиданд. дар ҳамин вақт ба зали дамгирии мактаб почтачӣ даромада омад. як қисм талабагоне ки дуртар аз Тошканд хешовандонашон буд, аз онҳо нигаронии хат буданд. пеши буфетро холӣ карда ба тарафи почтачӣ давиданд. талабагон ба почтачӣ роҳ ва фурсат намедоданд ки ӯ ягон адреси рӯи конвертҳоро хонда ба соҳибонашон супорад. онҳо ӯро печонда гирифта: оё ба ман хат ҳаст? магар имрӯз ҳам барои ман хат наёвардӣ рафиқ? дер вақт аст ки ман аз хона хат нагирифтаам, гӯён сари почтачиро гиҷ мекарданд. аз байни шогирдон танҳо он духтарак буд ки гап назада ва дар бораи кадом як чиз фикр карда рост меистод. почтачӣ ба рӯи конверт нигоҳ карда истода: Сенчикова Наташа кист? гуфта пурсид. ҳаст, ман, гӯён он духтарак ба почтачӣ наздик шуда дасти зебои пурмушаки худро ба тарафи ӯ дароз кард. дасти духтарак бо вуҷуди сермушакӣ ва боқувватӣ дар вақти дароз кардан ларзид ва ин ларзиш то вақте ки конвертро аз дасти почтачӣ гирифта ба рӯи вай чашм андохт давом кард. баъд аз он ки духтарак конвертро хонд, ларзиши баданаш ором гирифта, ба лабони ғунчамонандаш нимшукуфтагӣ пайдо шуд ва як нафаси ором кашида дар дили худ: шукр, саломат будааст, хат аз номи худаш, гуфт ва ба каноре рафта дар рӯи нимкате нишаст ки конвертро кушода хатро хонад. ба рӯи конверт як муҳри сегӯшаи ҳарбӣ пахш кардагӣ буд ки мактуб ба воситаи он муҳр бемарка бепул омадааст. духтарак баъд аз он ки як бори дигар рӯи конвертро хонд, як тарафи вайро даронда, аз даруни вай хатро баровард. хат дар як парча коғази блокнот бо қалами кариндош дар вақти тангӣ ва изтироб навишта шудагӣ бар ин буд ки ба зур хонда мешуд. духтарак бо дидани ин гуна нақши қалам боз ба парешонҳолӣ афтода чашмонашро ба охири мактуб давонд ва бо оромӣ худ ба худ имзои худаш гуфт ва ба хондани хат давом дод. хат ба забони русӣ навишта шуда буд ки мо мазмуни тоҷикии вайро дар ин ҷо менависем. азизам Наташа, ман медонам ки ту ба хондани ин хат дар ғаму кулфати бисёре сахте меафтӣ, лекин ман умедворам ки ту ҳар ғамро болшавикона аз худ дур карда ба бардошт шавӣ. ман ин хатро дар вақте менависам ки гирду пешамро як гурӯҳи калони гургон босмачӣ гирифтаанд. зиндагонии ман аз чанд дақиқа беш намондааст. ман барои халос кардани взводи худ ҷони худро фидо кардам, чунки агар онҳо саломат монанд, то зиндаанд, дар роҳи мудофиаи ватани социалистиамон ва дар роҳи сохтмони социалистиамон хизмат хоҳанд кард. аммо бо фидо шудани ман
сафи мудофиаи ватан ва сафи сохтмони социалистӣ танҳо як шахсро гум мекунад. зинда бод ватани социалистӣ, зинда бод партияи болшевикӣ, зинда бод комсомоли ленинӣ сталинӣ, ки ҷонишини содиқи партияи ленин сталин аст. наташаи азиз, аз ту дубора хоҳиш мекунам, сабр кун, ба бардошт бош. ин хабарро ба модарам нарасон ва аз номи ман хатҳои сохта карда ба ӯ нишон дода ӯро тасаллӣ дода гард. бо салом ва видои охирин, баробари ҷон дӯстдорандаат Юрий. Ниёзбулоғ, 8 моҳи 14-31. наташа баъд аз хондани ин мактуб гӯё ки ӯро ба рӯи нимкат мех карда монда бошанд, дар он ҷо беҳаракат шуда монд. пеши чашмашро пардаи сиёҳе гирифт ки чизеро намедид, аммо аз худ нарафта буд. зеро агар мадҳуш мешуд, бояд аз рӯи нимкат меғалтид. лекин чун мадҳушон чизеро намефаҳмид ва ҳис намекард ки дар зал чиҳо шуда истоданд. як вақт чашмашро кушод ки дар зали дамгирӣ касе нест. почтачӣ рафтааст, пеши буфет ҳам холӣ шудааст. шогирдон ба синфҳо даромадаанд ва дарс давом мекунад. ӯ аз ҷояш рост хеста истода, боз як бори дигар мактубро аз назараш гузаронид. баданаш ларзид, лекин ин ларзиш аз тарс набуда, балки аз шиддати хашм ва оташинӣ буд. чашмони гӯсфандии нармнигоҳи ӯ монанди чашми шери ба ҷанг тайёршуда истода, бо оташи ғазаб шӯълавар гардиданд. ӯ хаёли бародари баҷон баробараш Юрийро ба пеши чашмаш оварда ба ӯ гуфт: ту ҷони худро ба ҷояш фидо кардӣ. офарин, бародари қаҳрамонон. лекин ту як ҷои мактубатро нодуруст навиштӣ. ту навиштаӣ ки бо фидо шудани ман сафи мудофиаи ватан танҳо як шахсро гум мекунад. ин нодуруст аст, балки фидо шудани ту ба сафи мудофиаи ватан садҳо, ҳазорҳо ҷавонони қаҳрамонро мекашад. аввалин касе ки бо фидо шудани ту ба сафи мудофиаи ватан ҷои туро пур мекунад, ман мебошам. наташа баъд аз ин гуфтугузори хаёлӣ на ба касе гап зад, на ба пеши директори мактаб даромада рухсат талабид ва на шарикдарсони худро дида хушбошӣ кард, балки аз дари мактаб баромада рост ба вокзал рафт. аз он ҷо ба номи модараш: ман ба сабаби бо телеграф ҷеғ задани бародарам ба пеши ӯ рафтам ва фурсат нашуд ки шуморо дида видо кунам, мебахшед. аз он ҷо як хати ба тафсил менависам, гуфта як хат партофт ва ба поезд нишаста ба сарҳаде ки бародараш дар наздикии он қурбон шуда буд, рафт. дар 8 моҳи апрели соли 1931 Юрий Сенчиков барои мубориза кардан ба муқобили босмачиён бо взводи худ ба район баромада буд. нафарони взводи Сенчиков ҳамагӣ комсомолец буданд ва худи ӯ ҳам котиби ташкилоти комсомолии полки Савора буд. Сенчиков дар қишлоқи Нейзибулоғ дар райони Данғара ба як тӯдаи калони босмачиён ногаҳонӣ вохӯрд. шумораи босмачиён қариб 20 баробари шумораи нафарони взвод буд. Сенчиков фурсат наёфт ки дар ҷое шинак сохта дар он ҷо истода бо босмачиён биҷангад. ӯ маҷбур шуд ки дар майдони кушода ба ҷанг дарояд. дар аввал ҷанг бо милтиқ ва пулемёт рафта бошад ҳам, босмачиён аз камии нафарони взвод ва аз бисёрии худ фоида бурда, ба взвод наздик омада бо вай аралаш шуданд. агар бо таъбири оммагӣ ифода кунем, ҷанг як ҷанги мағлуба шуд. дар ин гуна ҷанг ба ҷои тир, қундоқ ва сернайзаи милтиқ
ва ҳам дами шамшер кор мекард. Сенчиков пешҷанги взвод шуда, дар ҳар тохт сари чанд босмачиро аз танашон ҷудо мекард. Сенчиков ҷангро давом кунонда истода, кӯшиш мекард, ки майдони ҷангро ба ҷои мувофиқе барад, то ки взводро дар он ҷо ба шинак кашида, бо босмачиён ҷангро ғолибона давом кунонда тавонад. Лекин соат ба соат ба босмачиён қувват ва ёрии нав ба нав меомад ва ҳар боре ки ба босмачиён қувваи нав меомад, аҳволи взвод боз ҳам вазнинтар ва тангтар мешуд. Сенчиков ҷангро давом кунонда истода, кӯшиш мекард, ки бурд кунад. Ӯ мехост, ки взводи худро ба болои тал кашида, дар он ҷо шинак сохта ҷангро давом диҳад. Аммо ин муяссар нашуд. босмачиён бо қуввате, ки ба онҳо ба тозагӣ омада буд, гирдогирди взводро ҳалқавор печонда гирифтанд. роҳи умеди халосии взвод тамоман баста шуд. Сенчиков, ки барои халос кардани взвод роҳ меҷуст, фикре ба хотираш расида, ба взвод команда дод, ки худро ба болои тал кашанд. Аммо роҳе намуд, ки взвод аз он ҷо ба тал барояд. Сенчиков баъд аз додани ин команда аспи худро давонда ба тарафи муқобили тал рафт. босмачиён, ки бештарии қувваи худро барои бастани роҳи тал партофта, тарафи муқобили онро тунуктар гузошта буданд, ба ҳамлаи шеронаи Сенчиков истодагарӣ карда натавонистанд. Сенчиков ҳалқаи босмачиёнро аз он тараф дарронда баромада, худро ба канорае гирифт. аз пайи Сенчиков ҷилавдори ӯ ҳам гирогир асп медавонд, аммо ӯ коноводро аз роҳ гардонд ва худ ба танҳоӣ рафт. босмачиён гурехтани Сенчиковро дида, аз дунболи ӯ пеш карданд. лекин ҳар вақт, ки босмачиён ба вай наздик мешуданд, ӯ сари аспи худро гардонда, пеши роҳи онҳоро мегирифт ва бо як ҳамлаи диловарона як-ду нафари онҳоро меғалтонид. босмачиён пас гашта мегурехтанд ва бори дигар бо гурӯҳе боз ҳам калонтар ӯро пеш мекарданд. вақте ки гурӯҳи калони босмачиён аз дунболи Сенчиков афтоданд, ҳалқа тунуктар шуд ва взвод тавонист, ки сафи онҳоро дарронда ба болои тал барояд ва командаи командири худро ба ҷо оранд. взвод дар болои тал шинак баста ва дар он ҷо паноҳ бурда, босмачиёнро дар зери тирборони милтиқ ва пулемёт гирифтанд. ин тирҳо кам хато мехӯрд ва босмачиёни ғулӣ ҳуҷумоварандаро монанди галаи зоғҳои бо сочма зада шудагӣ бар ин ба замин мерезонданд. дар натиҷаи ин ҷанг босмачиён бисёр талафот доданд ва оқибат маҷбур шуданд, ки пароканда шуда гурезанд. нафарони взвод аз дунболи онҳо асп монда, дар вақти гурезашон ҳам каси бисёреро аз онҳо кушта ва маҷрӯҳ карданд. вақте ки взвод босмачиёнро тормор карда ба болои теппа ғон шуданд, командири худ Сенчиковро дар миён надид. офтоб фурӯ рафта, торикӣ рӯи заминро фурӯ гирифта буд. взвод дар торикии шаб, ҳарчанд байни мурдагон ва маҷрӯҳонро кофтков карда бошанд ҳам, нишонаи Сенчиковро аз ҷое наёфтанд. нафарони взвод шабро бар болои он тал гузарониданд ва аввали пагоҳӣ бо сафед шудани рӯз боз ба кофткови командири худ даромаданд. онҳо дар ҷустуҷӯи имрӯзаи худ 1 километр дуртар аз майдони ҷанг мурдаи ӯро дар як ҷарӣ ёфтанд ва дар гирду пеши ӯ мурдаҳои 3 нафар босмачиён, ки баъзеҳояшон бо тири тапонча кушта шуда ва баъзеҳояшон бо шамшер қалам карда шуда буданд, мехобиданд. маълум мешуд, ки ҳамаи онҳоро худи Сенчиков якка ва танҳо пеш аз кушта шудани худаш куштааст. нафарони взвод мурдаи командири худро бардоштанд, ки ба гарнизор баранд. дар вақти кофткови либосҳои ӯ
аз бағалаш як мактуб баромад. ин мактуб ҳамон мактуб буд, ки бо хондани вай хоҳари Юрий Сенчиков, Наташа Сенчикова, ба ҷои бародараш ба сафи мудофиаи ватан давида буд. охирҳои моҳи июни соли 1931 шабона буд. дар осмони софи беғубор ситораҳо медурахшиданд. аксҳои ситораҳо оби софи кӯлро чароғон карда буданд. оби дарёи Аму мавҷзанон меғелид. мавҷи об дар ҷараёни худ бо баландии 1 метр зинапояи дарозе ташкил мекард. акси ситораҳо аз оби сурхчаи лоёлуди Аму нанамояд ҳам, партави онҳо рӯи он зинаҳои обии сурхчаро монанди тиллои сайқалзадашуда медурахшонид. дар байни кӯл ва лаби Аму як наистони калоне пайдо шуда буд. наистони сабз бо баргҳои ханҷармонанди зумуррадини худ дар байни чароғони обии кӯл ва зинапояҳои тиллоии дарё як манзараи дилрабоеро ба назарҳо ҷилва мекунонид. Ятим, Қурбон, Никитин, Наврӯз ва Наташа дар зери сардории Симеон Семёнович ин участкаро дидбонӣ мекарданд. Ятим ва Наврӯз дар як ҷо, Қурбон ва Никитин дар як ҷо, Наташа якаву танҳо дар як ҷо истода ҳама тарафи дарё ва ҳам тарафи дашт ва ҳам даруни наистонро аз назар мегузарониданд. онҳо дар доираҳои дидбонии худ на танҳо одамонро, ҳатто шапалакҳои шабпари дар ҳаво парвозкунандаро, моҳиҳои дар об гардандаро, кирмҳои дар мағзи хок ҳаракаткунандаро, хулоса ҳар ҷой ва ҳар чизи ҷунбандаро бо пухтагӣ ва ҳушёрӣ аз назар мегузарониданд. Сина бошад, участкаи аз тарафи застава ба худаш супоридашударо соате 100 бор гардида, дар ҳар бор одамони худро ба бедорӣ ва ҳушёрӣ даъват мекард. ҷое ки Ятим ва Наврӯз истода буданд, дар тарафи шарқии Найзор буда, аз он ҷо ҳам як тарафи кӯл ва ҳам як лаби дарё менамуд. аз шаб тахминан 2 соат гузашта буд, ки дар канори кӯл як сиёҳие ба назари Ятим намуд. сиёҳӣ бо лаблаби кӯл ба тарафи Найзор меомад. Ятим аз Наврӯз ҳушёр истоданашро хоҳиш карда, худ ба торикии канори Найзор ба тарафи кӯл нигоҳ карда гавак кашид. пеш аз он ки ӯ аз канори Найзор ба канори кӯл барояд, сиёҳӣ ба гӯшаи кӯл, ки ба наистон мепайваст, омада расид ва аз он ҷо, ки обхӯраи ҳайвонот буд, поин фаромада аз назари Ятим ғоиб шуд. акнун ба назари Ятим одам будани он сиёҳӣ муайян шуда буд. ӯ дар об ё ин ки дар Найзор даромада, аз гурехта рафтани он одам тарсида, аз ҷояш хест ва монанди тире, ки ба тарафи нишон равад, рост ба тарафи обхӯра нигоҳ карда давид. Ятим ба даҳанаи обхӯра расида дид, ки он одам дар лаби об нишаста, дасту рӯи худро шуста истодааст. худро ба болои ӯ партофт ва монанди шаҳбозе, ки шикори худро гирад, пеш аз он ки он одам хабардор шавад, ба пушти ӯ расида, бо 2 дасти худ аз 2 банди дасташ маҳкам дошта, «Ту кистӣ ва дар ин ҷо чӣ кор мекунӣ?» гуфта пурсид. одами дастгиршуда, ки ба сабаби ногаҳонӣ дастгир шуданаш тарсида ва ларзида рафта буд, бо шунидани овози Ятим хандиду «Ман ҷосусам, барои ба дасти ту афтодан ин ҷо омадам», гуфт. дастони Ятим бо шунидани ин ҷавоб сус шуд ва одами пуштнокӣ дар пешаш нишастаро бар рӯ ба рӯи худ гардонда бардошт ва аз обхӯра бароварда ба баландии канори кӯл монда истода, «Ин корат таҳлуқанок аст, беҷо кардӣ, ки шабона ин ҷо омадӣ», гуфт. ин одам норбибиш буд
ва дар ҷавоби сухани охирини ятим гуфт: одам каси дӯстдоштаи худро як моҳ набинад, барои дидани ӯ аз ҳеҷ таҳлука намеандешидааст. Агар рӯзона меомадӣ, он қадар ҳам таҳлука набуд. Ҳатто гуфта мешавад, ки ҳеҷ таҳлука набуд, чунки бештарин сарҳаддорон туро мешиносанд. Аммо шабона ин бисёр таҳлуканок, ҳатто худам ҳам то шунидани овозат туро нашинохтам. Агар пеш карда ба ту нарасам ва туро гурехта рафта истода гумон кунам, аҷаб набуд, ки паро намад. Ин дастҳо ва ин милтиқе, ки ба ин дастҳо супурда шудааст, маро намепаронанд. Гӯён Норбибиш дастони ятимро гирифта молида истода давом кард. Инҳо барои дастгир кардан ва парондани Эшонқулбой ва Шоқул бар ин душманони ватани социалистии мо халқ шудаанд. Хуб, чаро рӯзона наёмадӣ? Ятим пурсид. Вақти имтиҳон аст. Ман бояд имсол имтиҳони давлатӣ дода техникумро тамом кунам. Имсол техникумро тамом мекунӣ? Бераҳм, гуфт Норбибиш дасти ятимро сахт ҷунбонда. Магар худат намедонӣ, ки ман имсол техникумро тамом мекунам? Медонӣ, лекин қасдан худро ба нодонӣ мезанӣ. Ба ростӣ намедонам, гуфт ятим хандакунон. Лекин аз оҳанги гап заданаш ва тарзи хандааш маълум шуда меистод, ки медонад ва бинобар ин барои як қадар ислоҳ кардани ин дурӯғи ошкорои худ давом кард. Дуруст медонистам, лекин бо сабаби бисёрии кори сарҳад ва тамоман ба ин кор банд шудани фикру хаёлам фаромӯш кардаам, вагарна чаро қасдан ба нодонӣ занам? Гӯён ятим боз хандид. Дурӯғ мегӯӣ, қасдан худро ба нодонӣ заданатро иқрор кун, гуфт Норбибиш бо оҳанги ҷиддӣ ва қадре оташинонона. Чаро дурӯғ гӯям? Аз қасдан худро ба нодонӣ задан ба ман чӣ фоида, ки дурӯғ гӯям? Гуфт ятим ханда карда истода. Чунки аз ваъдае, ки ба ман ба муҳлати баъд аз тамом кардани ман техникумро дода будӣ, гаштаӣ ва аҷаб нест, ки ба ягон касе ба тозагӣ дил дода бошӣ. Офарин ба виҷдони комсомолӣ ва болшевикии ту, гуфт Норбибиш. Ятим хандаашро бас карда, ҷиддиёна ба сухан даромада: гӯш кун, Норбибиш, гуфт. Оре, ман он ваъдаро, ки ба ту додам, фаромӯш накардам. Лекин ман дар он вақт гумон карда будам, ки то тамом кардани ту техникумро ман ҳам якчанд кори муҳими дар дил доштаамро тамом мекунам ва осудадилона бо ҳам аз рӯйхат мегузарем ва шодмонона зиндагӣ мекунем. Лекин он гумон ва тахмини ман дуруст набаромад ва ҳанӯз он корҳои муҳим, ки ман дар дил дорам, ба анҷом нарасидаанд. Бинобар ин аз ту хоҳиш мекунам, ки муҳлати ваъдаи маро то ба анҷом расидани он корҳои муҳими ман кашол диҳӣ. Ятим Мурод дар ҳолате, ки дастонашро дар дасти Норбибиш буд, аз сухан боз истода ба тарафи дарё нигарист ва чашмонашро ба дарё духта истода боз сухани худро давом дод. Вагарна ман на аз ваъдаам гаштаам ва на ба касе дил додам ва на ба касе дил хоҳам дод, гуфт ӯ. Дар дунё ман ду дилдор дорам. Яке аз онҳо ватани социалистиамон аст, ки дар айни замон дилдори ту ҳам мебошад, дигаре худи ту. Ва салом. Акнун хоҳ бовар кун, хоҳ бовар накун. Ятим Мурод ин гапҳоро чунон бо ҷиддият гуфт, ки бовар накардани он ба Норбибиш мумкин набуд ва бинобар ин ӯ ҳам бо ҷиддият бовар кардам, гуфт. Лекин аз ту ба ман фаҳмондани он корҳои муҳиматро, ки кашол додани ваъдаатро то тамом шудани онҳо мепурсӣ, хоҳиш мекунам. Ин мумкин аст, гуфт Ятим Мурод чашмашро аз тарафи дарё наканда. Ман бо худ аҳд бастаам, то кушандагони падарам ва ба бадбахтӣ андохтагони модарамро, ки дар айни замон душман ва бадхоҳи модари маънавиям, ватани социалистиам мебошад, ба даст нағалтонам, ҳеҷ як шодиро ба худ қабул намекунам. Бо ту якҷоя зиндагонӣ кардан, ки
беҳтарини шодиҳои ман аст, албатта то он вақт мавқуф хоҳад монд. Норбибиш мехост чизе гӯяд, аммо ятим баъд аз як бори дигар ба тарафи дарё бо диққат чашм духтан, истогӯён ӯро аз сухан боз дошт ва дасташро аз дасти ӯ кашида гирифта, ба тарафи лаби дарё нигоҳ карда, ба гаваккашӣ даромад ва сухани худро давом кунонда бо пичиросе, ки Норбибиш шунида метавонист: ту дар ҳамин ҷо ба замин дароз кашида бихоб. Не хубаш ин аст, ки ман бар ин гавак кашида аз дунболи ман омадан гирӣ, лекин эҳтиёт бош, ки агар дар ин гирду пеш касе бошад, туро набинад, гӯён гаваккашии худро давом кунонид. Ятим дар вақте бо Норбибиш гап зада истодани худ, дар он тарафи дарё, дар тарафи мамлакати ҳамсоя, як сиёҳиро дид, ки рост меистод. Он сиёҳӣ баъд аз қадре рост истодан ғоиб шуд ва аз паси он боз якчанд сиёҳӣ намудор шуда ба зудӣ нопадид гардиданд. Ятим баъд аз дидани ин аломат, гуфтугузори худро бо Норбибиш давом кунонда истода бошад ҳам, чашми худро аз дарё намеканд. баъд аз чанд дақиқа ӯ як сиёҳиро дар даруни об дид, ки гоҳ ба назар менамуд ва гоҳо ғоиб мегардид, ва лекин дар ҳар бор қадаре аз наздиктар намоён мегардид. Ин буд, ки ятим аз ин ҳол дар шитоб ва изтироб афтода, гуфтугузори худро бо Норбибиш бурид ва ба тарафи лаби дарё нигоҳ карда гавак кашид. Ятим дар вақте ки ба пеши Наврӯз расид, сиёҳӣ хеле наздик омада буд ва як киштии маҳаллӣ будани он маълум мешуд. Киштӣ гоҳо барои мавҷ баромада ба назар намоён мегардид ва гоҳо ба ҳамин мавҷ фаромада аз назар пинҳон мегардид. Лекин аз оби тезро бурида рост ба тарафи канор, ба тарафи найзор нигоҳ карда омада истоданаш маълум мешуд, ки вайро як дасти пурқуввати таҷрибакоре идора карда ва бел зада меорад. Ятим дид, ки Наврӯз пинак рафта истодааст, ба танбеҳе ӯро ҳушёр карда ба ӯ киштиро нишон дод ва худ хост, ки гаваккашии худро ба тарафи лаби дарё нигоҳ кунонда давом кунонад. Наврӯз ҳам ҳушёр шуда нигоҳ карда киштиро дид, лекин ӯ таълимоти сарҳаддориро аз ёд бароварда гугирд зад ва папиросро даргиронда ба даҳонаш бурд, ки бо дуди тамоку хоби худро хубтар гурезонад. Ятим, ки ин ҳаракати нобаҷои Наврӯзро дид, бе он ки овоз барорад, гаваккашон пас гашт ва пеши оташи папироси Наврӯзро бо доманаи шинели худ панаҳ карда истода, папиросро аз дасти ӯ кашида гирифта, ба замин молида, оташашро кушт ва ба ӯ бо пичироси бисёр паст: «Ту хусусиятҳои сарҳаддориро кай аз худ мекунӣ?» гуфт ва гаваккашии худро ба тарафи лаби дарё нигоҳ карда давом кунонид. Лекин киштинишинон бо гугирд задани Наврӯз дар ин ҷо одам буданро бояд фаҳмида бошанд, ки рафти киштии худро пас гардонда, киштии ба соҳили мо наздик омадаро ба тарафи соҳили мамлакати ҳамсоя нигоҳ карда баргардонда рондан гирифтанд. Ятим афсускунон ва дар дили худ Наврӯзро дашном дода, бо суръати барқвор худро ба лаби дарё расонид. Дар он ҷо, дар нуқтае, ки киштӣ дар вақти омада истодани худ ба он нуқта нигоҳ карда меомад, Сина, Никитин ва Наташа ҳам омадаанд ва онҳо дар байни Най ва Патаҳо истода дар машварат кардаанд. «Чорае нест, мепаронем ва киштиро ғарқ мекунонем», гуфт Никитин. «Агар зинда мегирифтем, бисёр чиз ва сирро ба даст медаровардем», гуфт Сина. «Ба даст медаровардем, хуб буд», гуфт Никитин. «Ҳоло ки ба даст дароварда наметавонем, маҳв кардани онҳо ҳам хуб аст». «Ба даст медарорем», гуфт Ятим, ки ба пеши онҳо расида омада, сухани охирини Никитинро шунида буд ва дар даруни найзор либосашро кашида истода, аз Сина пурсид: «Рухсат?» «Рав, эҳтиёт кун, ба даст дарор», гуфт Сина. Ятим, ки дар бадани ӯ ғайр аз трусик чизи дигаре намонда буд,
аз байни най ва патаҳо ба лаби дарё баромад ва аз он ҷо бе он ки садои обро барорад, оҳиста шорида ба дарё даромада ғутида рафт. дигар ҳатто рафиқони дар наздикии ӯ истодагиаш ҳам пай набурданд ки дар даруни об касе бошад. ӯ дар ҳар 50-60 метр масофа монанди сагмоҳӣ сари худро аз об як мебаровард ва бо гирифтани нафаси тоза боз ғутида ғоиб шуда мерафт. ятим Мурод рафта ба киштӣ расид. дар он вақт киштибоне ки аз будани сарҳадчиён тарсида дар гурехтан бисёр қувват сарф кардааст, аз ҳад зиёд монда шуда буд ва дасти ӯ чунон суст шуда буд, ки киштиро рост ба тарафи гурези худ ронда наметавонист ва киштӣ бархилофи он ҳама кӯшиши барзиёди киштибон ба рафти об мерафт. ятим Мурод ба сари киштӣ, ки дар он ҷо арғамчин баста мешуд, рафта расида, як дасти худро ба лаби киштӣ банд кард ва дасти дигари худро бо камоли устоӣ дароз карда, арғамчини ҳалқа карда дар он ҷо гузошташудагиро гирифт. ба даруни об кашида фаровард ва ӯ дар ҳолате ки дар зери об ғутида меистод, нӯхи арғамчинро ба миёнаш баста ба роҳ даромад. ятим Мурод худ аз таги об шино карда киштиро ба канор мекашид. аммо барои нафаҳмондан ба киштинишинон, дар ҳолате ки 10 метр ба тарафи канор кашад, роҳ медод, ки киштӣ 20 метр бо рафти об равад. киштибон фаҳмид, ки киштиаш на танҳо бо рафти об меравад, балки дар айни замон ба соҳили советӣ наздик мешавад. ӯ ин ҳолатро аз ҷараёни бетартибии оби амуд дониста, кӯшиш кард, ки бо белзаниҳои бошиддат бо бетартибиҳои ҷараён мубориза кунад ва ҳеҷ набошад коре кунад, ки киштӣ рост ба поён бо рафти об равад. аммо ҳамаи ин кӯшишҳои ӯ баръавас мерафтанд ва киштӣ то рафт ба соҳили советӣ наздиктар мешуд. вақте ки киштӣ ба соҳил наздик рафта буд, киштибон фаҳмид, ки вайро кашида бурда истодаанд ва якбора фарёд кашид: арғамчинро буретон! Гӯён ба киштинишинон фармон дод ва худ бо ҳавли ҷон ба умеди пас гардондани киштӣ бел задан гирифт. бо чӣ чиз бурем? Яке аз киштинишинон аз ӯ пурсид. дар киштӣ як корд ҳаст, вайро ёфта гирифта ба ҳамон корд буретон. киштинишинон ба кофтукови бисёре кордро ёфтанд, лекин бо он корди кунди зангзадаи дамаш баргашта, ки вай танҳо барои дастсӯрохиҳои киштӣ ба пахта тиқондан ба кор мерафт, арғамчини ғафси кандирӣ бурида нашуд. корд намебурад, гуфт яке аз онҳо, ки барои буридани арғамчин зур мезад. ин тавр бошад, арғамчинро кушоетон, гуфт киштибон. лекин куртугини арғамчини сахти ғафс, ки бо тар шуданаш дар об боз ҳам сахттар ва шахтар шуда буд, бо он ангуштоне ки аз тарс меларзиданд, кушода намешуд. киштӣ ба соҳил наздиктар мешуд. киштибон ба зудӣ кушода нашудани арғамчинро дид. қалтабон гӯён кадом як касро дашном дода, белро ба даруни киштӣ партофта, барои кушодани арғамчин худаш давида рафт. лекин дастони ӯ ҳам, ки бо белзанӣ аз ҳад зиёд варам карда карахс шуда монда буданд, он тугунро кушода натавонистанд. киштибон дар ҳолате ки қалтабонон магар ҷунуб будед, ки ба ин гуна бадбахтӣ дучор шудем, гӯён киштинишинонро дашном медод, милтиқро гирифта, девораи киштиро ба худ сипар карда, мили милтиқро ба тарафе ки ресмони киштӣ кашида мешуд, рост намуда, аз об сар берун кардани киштикашро нигарон шуда истод. вақте ки барои нафасгирӣ аз об берун шудани сари ятимро дид, ӯро нишон гирифта тир андохт. баробари баромадани овози милтиқи киштибон, чунон ки сари ятим дар об ғутида аз назарҳо ғоиб шуд, инчунин аз тарафи соҳили советӣ ҳам пай дар пай милтиқҳо холӣ шудан гирифт. лекин бояд мақсади сарҳаддорон
задани киштинишинон набуда, балки тарсонда саросима кардани онҳо бошад, ки тири онҳо баробари як қадди одам аз рӯи киштӣ болотар мегузашт. ба сари киштикашӣ дар об ғута хӯрда, магар зараре нарасида буд, ки киштӣ мисли аввали ба тарафи соҳил кашида мешуд. гупсарро дам пур кунедон, қалтабонон, гуфт киштирон бо оҳанги саросемаёна ва худаш бо рӯи сина бар замини киштӣ хобида, боз мили милтиқро ба тарафи киштикаш рост кард ва аз об баромадани сари ӯро мунтазир шуда истод. гупсарро бо дам пур карданд. яке аз киштинишинон барои савор шуда гурехтан вайро дар об андохт, лекин баробари дар об фароварда шудани гупсар, тире аз соҳил омада ба шиками вай бархӯрд ва гупсар кафида бодаш баромада, монанди пуфак чок гардида пуч шуда монд. киштибон, ки ин ҳолро дид, ба одами гупсарро дар об фаронда: «Калтабон, ман на барои савор шуда гурехтани ту, балки барои савор шудани худам дам пур карда тайёр кардани гупсарро фармуда будам. шумо калтабонон дар ҳар ҳол ба даст меафтед». Гӯён тамоми либосҳояшро кашида, лучи модарзод шуда худро дар об андохт. лекин баробари ин ки ӯ худро дар об андохт, ба гардан ва ба дасту поҳои ӯ ресмонҳо печиданд ва он ресмонҳоро дастҳои пурзур ба тарафи соҳил мекашиданд. ин дастҳои пурзур дастони Қурбон ва Никитин буданд. дар ин вақт киштӣ ҳам ба соҳил бисёр наздик шуда буд ва аз болои вай тирҳои пай дар пай ояндаи милтиқҳо гузашта мерафтанд. се нафаре, ки дар даруни киштӣ буданд, ба соҳил наздик омадани киштиро дида, либосҳояшонро аз тан кашиданд, ки худро дар об андозанд. лекин аз соҳил наҷунбед, вагарна паронда мешавед. гӯён овоз омада онҳоро аз ин кор боздошт. ин овоз овози Сина буд ва бояд барои таъкид кардани ин сухан бошад, аз паси шунида шудани он овоз садои якбора холӣ шудани се милтиқ баромад ва тирҳо ҳам омада аз буни гӯши киштинишинон визоззанон гузашта рафтанд ва онҳо монанди одамоне, ки дар ҳолати рост истодагиашон нохост мурда бошанд, дар даруни киштӣ ғалтиданд. ин тирҳо буданд, ки онҳоро Наврӯз, Наташа ва Норбибиш бо фармони Сина андохта буданд. киштӣ омада ба як ҷои лойдони канори дарё расида монд. аз он ҷо он тараф, ки то хушкӣ якчанд метр роҳ буд, киштӣ рафта наметавонист. Сина, Наташа ва Наврӯз дар лой ғутида ба пеши киштӣ омаданд. дар дасти ҳар яке аз онҳо як тапонча буд, ки милҳои онҳоро ба тарафи киштинишинон рост карда нигоҳ медоштанд. Сина ба киштинишинон гуфт: «Дастҳоятонро боло бардошта аз киштӣ бароетон». лекин киштинишинон, ки барои худро дар об партофта гурехтанд, то эзорҳояшон ҳамаи либосҳояшонро аз тан кашида буданд, дастҳояшонро боло бардошта натавонистанд, чунки онҳо як дасташонро пеш ва дасти дигарашонро пас гирифта, бо кафи дастҳояшон ҷои шармовари аъзояшонро пӯшонидагӣ буданд. онҳо ба ҳамин ҳол аз киштӣ баромаданд. Сина, ки аз ин вазъияти онҳо хандааш омада буд, барои дастҳояшонро боло бардоштан дигар онҳоро маҷбур накард ва ӯ пеш дароетон гӯён онҳоро пеш андохт. дар хушкӣ дар зери назорати Никитин, киштибон ҳам дар ҳолате, ки як дасташ ба пеш ва дасти дигараш ақиб буд, рост меистод. Сина, Наташа ва Наврӯз киштинишинонро ҳам ба паҳлӯи киштибон бурда қатор карда монданд. дар як гӯша ятим нишаста буд. сари ӯро бо латтаи мармари сафед Норбибиш ва Қурбон мебастанд. Сина, ки ин ҳолро дид: «Эй, ба ту чӣ шуд?» гӯён ба пеши ятим рафт. «Ҳеҷ чизе нашудааст. Тири киштибон як ҷои пӯсти сарамро лесида рафта будааст, ки
бандона истодаам, гуфт ятим дар ҷавоб. Тир на ба як ҷои сараш, балки ба чанд ҷои сараш бархӯрдааст. Ҳам дурустакак захмдор кардааст, лекин азбаски ба майна зарар нарасондааст, бехавф аст, гуфт Қурбон. Захмдор карда бошад ҳам муҳим нест, гуфт ятим. Чӣ қадар безарар будани захмҳо аз ин ҷо маълум аст, ки ман захмдор шудани худамро баъд аз ба хушкӣ баромаданам, вақте ки бар рӯ ва чашмам аз сарам хун шорида омад, фаҳмидам. Дар вақти кор захмдор шудани худамро ҳаргиз ҳис накарда будам. Барои муҳим будани кор аҳамияти захмро нафаҳмидаӣ, агар фаҳмида бошӣ ҳам аҳамият надодаӣ, гуфт Сина ба ятим. Яке аз хусусиятҳои комсомолеси қаҳрамон ҳамин аст. Офарин. Баъд аз баста шудани захмҳои сари ятим, Сина ба Қурбон: ту бо Наташа рафта чизҳои дар киштӣ будагиро ба хушкӣ бароретон. Ман бо Норбибиш ба ятим нигоҳубин мекунем, гӯён худ ба канорае рафт ва аз он ҷо либосҳои хушки ятимро гирифта оварда ба пеши ӯ монда, трусики тарро каш ва либосҳои хушкатро зуд пӯш, ки бисёр хунук хӯрдаӣ, гуфт ва худ ба даруни патазор даромад. Дар вақти либоспӯшӣ Норбибиш ба ятим ёрӣ дод. То пӯшидани ятим либосҳояшро, Сина аз даруни патазор сумкаи овезаи майдонии худро гирифта овард ва дар пеши ятим нишаста сумкаро кушод. Аз даруни сумка як зарфи гармхунук нигаҳдоранда, як стакан ва як шишаро баровард. Сина даҳани шишаро кушода аз вай 2 қошуқ бар ин коньякро ба стакан рехт ва зарфи гармхунук нигаҳдорандаро кушода аз вай то пур шудани стакан ба рӯи коньяк кофеи гармро рехта ба ятим дод, ки нӯшад. Ятим кофеи коньякдорро нӯшид ва баробари нӯшиданаш ба бадани ӯ гармӣ ва қувват пайдо шуда, боз як стакан деҳ, гуфт. Сина стакани дуюмро бе коньяк холис аз кофе пур карда дод. Ятим бо нӯшидани стакани дуюм тамоман ба қувват омад ва ба Сина нигоҳ карда, дастгиршудагонро тафтиш ва пурсуков кардан дар кор аст, гуфт. Пурсуков мекунем, гуфт Сина аз ҷояш хеста. Лекин пеш аз пурсукови бандиён чизҳои аз киштӣ бароварда шудагиро тафтиш карда диданамон дар кор аст. Аз киштӣ 2 бастаи дарозрӯяи бисёр вазнин, 4 халтаи чармин, ки бо чизҳои вазнин пур буд, як доман чахбуд, яъне пахтаи кӯҳна, як корди кунди дамаш гаштагӣ, як милтиқ ва як қаторвазнаи пурпатрон ва либосҳои бандиён бароварда шуда буданд. Сина сар карда аввал бастаҳои вазнини дарозрӯяро кушоёнид. Аз даруни онҳо 50 дона милтиқи 11-тира баромад. Ящикҳо бошанд бо тапончаҳои гуногунсохти гуногунфирма пур буданд ва халтаҳои чармӣ бошанд бо тирҳои милтиқ ва тапонча пур буданд. Дар яке аз халтаҳо аз таги тирҳо як хат баромад. Хатро дар рӯшноии фонусчаи кисагии электрикии Қурбон хонда ба Сина бо русӣ тарҷима карда дод. Хат ба номи Иброҳимбек Қурбошии босмачӣ навишта шудагӣ буд. Дар сари хат рӯйхати яроқҳо буда, баъд аз он бо ин мазмун давом мекард: ҳозир ба шумо ҳамин яроқҳо фиристода шудаанд. Боз ба наздикӣ яроқ мефиристонем. Шумо сахт истодагарӣ кунед, ба қадри имкон бо аскарони сурх ва партизанҳои сурх рӯбарӯ нашавед. Бошишгоҳатонро ҳамеша дигар карда истед. Шабро бештарин дар қуллаҳои кӯҳҳо гузаронед. Ҳар вақт ки фурсат ёбед, аз тороҷ кардан ва куштани деҳқонон боз наистед. қишлоқҳоро сӯзонед ва коре кунед, ки мардум аз зиндагӣ безор шаванд. Ба колхоз ва колхозчиён ҳеҷ як раҳму шафқат нишон надиҳед. Инро аз ёд набароред, ки дар замони ҳозира такягоҳи ҳукумати советӣ дар қишлоқ колхоз ва колхозчиёнанд. Дар хат дар ҷои муҳр ва имзо
якчанд ишорати шартӣ буд, ки аз вай чизе фаҳмида намешуд. баъд аз тафтиш кардани дидани чизҳое, ки аз киштӣ бароварда шуда буданд, Сина ба воситаи телефони нақлӣ барои гирифта бурдани ярӯхҳо ва бандиҳо аз даста ва мошинаи боркашӣ пурсид ва худ пурсукови бандиёнро сар кард. Сина ҳар саволе, ки ба ҳар бандӣ медод, қурбон сухани ӯро тарҷима мекард, лекин бандиён ба ҳеҷ як пурсиш ҷавоб намедоданд ва онҳо монанди скелетҳои одам, ки дар музеихонаҳои тиббӣ гузошта мешаванд, беҳис, беҳаракат ва бесадо шах шуда рост меистоданд. ин пурсишҳо борҳо ба тарзҳои гуногун ба онҳо дода шуда бошанд ҳам, онҳо вазъияти аввалӣ, вазъияти наҷунбида дам истодани худро вайрон намекарданд. рӯз сафед шуда омад, аммо ҳанӯз ҳам аз бандиён ҷавобе шунида намешуд. ятим, ки аз ин гуна бенатиҷа дароз кашидани пурсуков дилтанг шуда буд, ба ман ва боздории норбибиш нигоҳ накарда, аз ҷояш хест, ки рафта ба пурсуков ҳамроҳӣ кунад, шояд ки аз бандиён ҷавобе гирифта тавонад. ятим ба пеши бандиён омада, ҳамин ки дар рӯшноии рӯз онҳоро аз назар гузаронид, ба рафиқонаш кор тамом, шумо пурсуков карда беҳуда худро азоб надиҳедтон, инҳо ҷавоб надода бошанд, ман аз ҷониби инҳо ҷавоб медиҳам, гуфт. чашмони ҳама ба тарафи ятим духта шуда, гӯшҳояшон ҳам ба тарафи вай сиқ шуданд. ятим пирсолтарини бандиёнро нишон дода, ана ин хуҷаини пештараи ман, ба куштан диҳандаи падари ман ва ба бадбахтиҳо дучоркунандаи модари ман эшонқул мардон аст, гуфт. аз бандиён миёнсолтарашро нишон дода, ин кушандаи падари ман Шоқул Субҳон, гуфт ятим ва як ҷавони навмузаллафро нишон дода, ана ин хуҷаинзодаи ман писари ҳамин эшонқулбой аст, ки Истам ном дорад, гуфт. ятим дар охир киштибонро нишон дода, ин бошад хуҷаини охирини ман Уроз Авазмуродзода аст, гуфт, ки тамоми умрашро дар хизмати гурезачиёни серпул сарф кардааст, гуфт. сарҳадчиён, ки тарҷимаи ҳоли ҳар як бандиёнро пурра аз ятим шунида буданд, аз ҳад зиёд хурсанд шуда, чапакзанон чанд бор урра кашиданд ва норбибиш бошад аз шодӣ рақс мекард ва ӯ рақскунон пеши ятим омада ба гӯши ӯ гуфт, муҳлати ваъдаи охиринат ҳам расид. вафо мекунам, гуфт ятим дасти ӯро маҳкам фишурда. дар вақте ки сарҳадчиён дар ин гуна шодмонӣ саргарм буданд, аз даруни дарьё барои ба хушкӣ баровардани ин гуреза ба ман ёрӣ диҳедтон гӯён овозе шунида шуд. ҳама ба тарафи дарьё нигаристанд, ки Наташа дар ҳолате, ки тамоман бараҳна буда дар даруни об аст, як одами гупсарсаворро аз ҷилави гупсараш дошта дар пеши лойдон истодааст. барои ёрӣ расондан ба Наташа Сина давида рафт ва ҳар дуяш гупсарсаворро ба гупсараш ба хушкӣ бароварда дар қатори бандиён оварданд. либоси ин одам монанди либоси занони маҳаллӣ буда, сару рӯяш бо рӯймоле чунон маҳкам печонда бастагӣ буд, ки танҳо дар пеши чашмонаш сурухии хурде гузоштагӣ буд. ин гурезачӣ барои пинҳон доштани шахсияти худ ҳилаи хубе фикр карда баровардааст, гуфт Никитин. ман гурезачӣ нестам, ман аз дасти ин одам, эшонқулбойро нишон дода, гурехта ба паноҳи болшевикон омадаам, гуфт он одам. ятим бо шунидани овози он кас, модарам, модарҷонам, туро медидагӣ рӯз будааст, гӯён давида рафта он одамро дар бағал кашид. дар ҳамин вақт аз ҳаво ғӯриши парвози аэроплан шунида шуд, ки аз паст мегузашт. ҳама ба аэроплан чашм духтанд. аэроплан ба болои сари одамон омада, як даста коғаз партофт.
Сина яке аз он коғазҳоро ба даст дароварда бо овози баланд хонд, ки дар он коғаз навишта шуда буд: иброҳимбек қурбошии босмачӣ, ки дар боботоғи гурехта руст шуда мегашт, дирӯз дар канори дарёи Кофарниҳон ба дасти калтакдарони сурх афтод. Шодмонӣ, чапакзанӣ ва урра-кашии сарҳадчиёнро дигар поёне набуд. Наташа, ки то ҳол дар ҳеҷ ханда, бозӣ ва шӯхӣ ҳамроҳӣ намекард, кушандаи бародари азизам ба даст афтодааст гӯён ба рақс даромад ва Никитин дастони ӯро ба дасти худ гирифта, ки ҳарду бо ҳам рақсиданд. Ятим ҳам модари сару рӯ бастагиашро, ки ҳанӯз дар бахалаш буд, бардошта рақсидан гирифт. Норбибиш ба майдони рақс даромада буд, ки ятим модарашро гузошта бо ӯ рақсид. Дигарон чапак мезаданд. Автомобили боркашӣ ҳам барои бурдани бандиён ва яроқҳо аз застава расида омаданд.